дар Тоҷикистон бори аввал аст ки мо ҳамин чизро таъсис додем. Мақсад аз он ки мо барои ба ҷавонон нишон додан аз он ки ба ҳамин роҳҳо фиребса нашаванд. Яъне бисёр вақт мешавад ки як одам ба шаҳри дигар тезо, масалан ҷавонон масалан як пакета метан мегӯянд ки ҳамин илтимос шаҳри дигар бо бурда те фалон одам мебиёд ҳаминҷо мегирад. Аз надонистани ҳамин чиз ки ҳамин ҷиноят содир карда истодааст, масалан баъзе ҷавонҳоро гумроҳ карда ба ҳамин чиз ба ҳамин роҳ тела метиҳанд. Ба ҷавонҳое ки мо оварда мактаббачаҳо донишҷӯёнро оварда дар оянда мо нишон додани ҳастем ки шундем ки мана ба кадом роҳҳо нашарҷалобон маводи нашаварро мехоҳанд ба шаҳри дигар интиқол диҳанд. ҳамаи роҳҳоро мо истифода мебарем аз он ки ҷавононро аз ҳамин роҳ пешгирӣ кунем аз истеъмоли маводи нашавар. Як истилоҳ ҳаст, мегӯянд иститор, яъне маскировка мекунанд. ҳамин хел мекунанд ба таври аҷоиб ба гуфтагӯи ювелирне ҳамин хел кор мекунанд ки одам агар ҳамин хел бинадагар масалан ҳеҷ вақт фикр намекунад ки дар дохили ҳамин масалан маводи нашавар аст. дар дохили китоб агар дар дохили поезд масалан рафта истод бошад, он шахсоне ки тафтиш мекунанд масалан ҳеҷ вақт дар онда китоба назорат намекунанд. Масалан дар дохили китоб аксаран вақт мегузаронанд маводи нашавар. рушди технологияи компютерӣ ҳозир мо мебинем ки дар дохили жесткий диск, диски дурушт, яъне дар дохили технологияи компютерӣ пинҳон мекунанд маводи нашаварро. яке аз намудҳои маъмулӣ яъне дар дохили собун вақте ки онро тафтиш мекунад ҳеҷ кас дар фикраш намешавад ки дар дохили собун маводи нашаварро пинҳон мекунад. боз ҳаст дар қафои аккумулятори телефони мобилӣ тахминан то 20 то 50 грамм маводи нашаварро пинҳон кардан мумкин аст дар дохили. яке аз намудҳои маъмулӣ аст ин дар дохили коньяк, яъне экстраксия мегӯянд, яъне маводи нашавари героин ё афюнро дар ягон маводи химиёвӣ дар дохили об ё дар дохили чой онро маҳлул мекунанд ва агар дар дохил бошад ҳеҷ кас масалан фикр намекунад ки масалан героин бошад. вақте ки ба ҷои даркор рафта буданд боз бо кадом як раванди химиёвӣ, як процесс химиёвӣ бо онро аз дигар бо героин аз дохилаш ҷудо карда мегиранд. ҳамаи ин намудҳо экспонатҳо ҳама ки дар ҷо нишондам ин аллакай чизе ки нашарҷалобон чандин сол аст истифода мебаранд, ҳама ин кӯҳна шудагиаст ва сол аз сол нашарҷалобон боз роҳҳои нави иститор намудани маводи нашаварро ихтироъ карда истоданд ва ман фикр мекунам ки дар оянда бо ин осорхонаи мо боз чанд экспонатҳои дигар зиёд мешавад.